شتر پتر نکه کی از یکم تمیخری. ای نم گوش که ما پات نه بیو. Алло. سوزی را ادنوی. Миша, созы корохова. А? یا پرابلم ای بگنده بیزیبش نه. Чи? یا 5000 سومون سراچ نبیو رویم که. Танам ёло. ده تا радной то саҳара дар коша мебардорӣ хита бардорум ме мардак буд чанд килои ма 62 62 хеле як ки ду 40 км кати бардорум روزی تو چلسنی را یعنی ماش کنه میشه. мешава аки ин бори қап киданаш хеле қиндай қанат чӣ мекунем این خانه تمام میگم کوچه در کور نمیشه اینه. اینه. گفتید که بهرام غفوری همراه سهراب سفرزاد از پشت شما جنگ کرد برای چی جنگ کرد یک ماشین گفتم کردیت یک ساله گفتم یا 6 ماه اگه بیا همین برادریمون از دست نروا گفت این ونتیلاتور سوز کار نمیکنه چی кани ما میدونیم که شما مادر رو زیاد دوست می‌داشتید نبودن این مادر رو شما چگونه احساس میکنید و چه چیزی هست که صورتی که با مادرتون داشتید با همسر دوم پدر مثلا با مادر دوم با قوله دارید اون مصیبت ما با خدا همین نونی دسترخوانه ما خونه ما فروختگیم амрӯз дига ба ин ҳайкали кати навбатак мекардем фақат кори мо инами жарица буда жарица ҳайкали фақат ами опапа ина марҳамат кунед радноё یک دقیقه ин масъала инами жарицаи гуфтаге ки мегӯем ки жарица чия инами ассалому алайкум дӯстони азиз барномаи дар меҳмонӣ аст пешниҳоди шумо чанд вақт мешавад ки мо албатта барнома таҳия накардем ва фикр мекунам ки албатта шумо интизор ҳастед ки барномаи навбатӣ мо чӣ гуна омода шудааст бо кӣ омода шудааст ва чӣ гуна пешниҳодатон мекунем иттимон дорам ки барнома барои шумо бисёр ҷолиб аст диданӣ аст ва якҷоя тамошои бофароғат хоҳем дошт ин лаҳза ман мехоҳам ки ба як нафаре занг бизанем ки шумо зиёд дархост кардед дар комментарияҳо сироҷдин ғафурӣ ва ман занг мезанам ба сироҷдин ғафурӣ мебинем ки посух медиҳад ё не салому алайкум وعلیکم بر سلام шуморо сироҷдин бигӯем ё ки абу бигӯем бо кадом номтон садо кунем шуморо شما دا چی خیلی مخخولایم خیلی хоб биёед аввали барнома аст аз номатон шурӯъ мекунем сироҷдин шумо хуб ҳастед тинч саломатӣ хуб аман аст رحمتی خدا شما خوبه تینجه саломат бошед ба фикрем ки хоб будем дар ин саҳар барвақт نه خوب اکر گفتی گپا کی به کار خجا کنم ما همه عقیبی کار باری زندگی бале хоб корҳо хуб вақт доред охи суҳбат кунем бекор ҳастед имрӯз حق برای شما وقت میابیم تینجی بود که мо ростигап ами як реклама дорем гуфтем бифаҳмем ки шумо чанд сомда сабт мекунем рекламара реклама як ширкати сохтмоние реклама را نزدیک میبیه شرکت بوده خیلی باشه نزدیک میبیه صحبت аз наздик суҳбат кунем ва шумо дар куҷо ҳастед ки мо равем пештон айни ҳо хоб бале кантара шаҳр берун рости гап не бисёр муҳим аст ҳамин рекламарамо то бегаҳ бояд сабт кунем шумо бигӯед мо наздатон равем суҳбат кунем сабт кунем рекламара масъалаи гуфти ҳамо абушоги баблош ҳам ба фикрем серьёзни серьёзни ё вай масъалааш ҳамин хеле серьёзния ки ай зина битоне биёед ин тарафҳои файзобод даем шумо файзободаед якамта кор катем сироҷдин шумо мо да як тавай равон кунем суроғатонро равон кунем мо ҳатман ба назди шумо меравем хоб майли тамом саломат бошед худо нигаҳбон хуб дӯстони азиз мо гуфтем реклама сабт мекунем баҳонаи реклама меравем якбора барномаро сабт мекунем пешниҳоди шумо мекунем рафтем ба файзобод ассалому алайкум шумо хуб нақс тинҷ ҳастед сози саломатӣ хубанд коротон тинҷ ямонем якаму микрофоно химонем баъд суҳбат кунем мешава намешава биё химон меша ана تینجه کامера салому алайкум як бор дига тинҷа шумо нағзи хубе мо ҳаму домсозо соҳиби ҳаму дом семен плаза نفهمیدم پلازش چیه семент шамо сементи плаза микрофон камера برای چیه همه барои маслиҳат охи ҳамаи мо шаҳрнома қоидаву қонунӣ охи агар тайёрӣ ба сабти реклама маслиҳат мо ҳар як шаҳрнома суҳбатҳомона бояд барем да
рӯбарӯ нишинтем ки намо хеле суҳбату дорем чико кардан дар кор ма чико кунам ҳамин як рекламаро гирифтан дар кор гуфтем ки нархша пурсем ки чанд сум чи хеле Аки ин реклама ки шумо мекунед ба фикрам нарх надорад нарх надорад хуб акай абу рости гап ман наврӯзи файзалӣ мо барои сабти барнома омадем бо рӯзноманигор аз канали тоҷикон груп сахай ҳамин хеле барвақттар намегӯ бо реклама гуфта кор надорем айдар моро мезанад мо ай тиреза бояд бидурем не маълум якам ширкати сохтмониам дар тиреза катем ама хе як ҷояш ҳаму абу сабразӣ сабразӣ чи кардем саломат бошӣ наврӯз гуфтӣ наврӯз омад сӯзи короку хубан ҳавоназан амад сар мекунем а чира сар мекунем барномаро чӣ хеле барнома барномаи мо як шумо барнома биге ки ман вақти ҳам барнома дорум надорум ака шумо вақт якбор омада ҳамин қиртақи одам қабиде ки биё барномаро сар мегирем и хеле жама даҳаёт якум бор неста мо одами нагилем хеле гатапатахи гапои ҳарспарса назанем фаҳмидӣ и кино нестаи шумо моро ҳамин мо ваъда кардем ки меоем гуфтем биёем хесем омадем фаҳмидӣ барномаро дидагино қисман қисман дидем гуфтем ку се шаҳр дорад хулоса ҳамин ҳунарои шуморо дига паҳлӯи ҳунартонро бояд дар тамошобинон нишон медиҳем чӣ фаҳмидӣ ҳунаро ҳамин кӣ гуфтӣ гуфтай мухлисотон ин корро ман барои мухлисон ман гуфти гапо ҷон ма метемам ва мухлисонма дӯст медорам чизе мекунам барои аваё мекунам ва ё бигем ки ҳамин асои дасти манда асои дастам барои асои даст ҷигаран мухлисон барои ваё мекунам не ки барои ин барномаи ин хеле ма ҳиҷада манам кор кати омада шумо чӣ кор омадем ку ма иҷа бояд ҳами ада як филми нав дорем насиб кардагӣ боша ҳаминҷа вай кардистем ҳаминҷа локатсия интихоб кардистем куҷо дар ҳамин тори ҳамин шифр даи иҷа ака ози ӯ барои хеле чизо бояд худ сценариро бихонӣ ки бифаҳмӣ ки бифаҳмӣ ҳаминҷа омадем ин ҳаминҷа ая акай бовар ка ҳамин ду даст пеш бараш ба худо ман дӯст медонам хориҷа дам будем ҳамин мардуми худмон ку меҳмоннавозишон дар сатҳи олия чи дар куҷое набошӣ барои ҳамин дастархони оз кадом хонае бидуроем хиёл мекунем ки хонаи худмон аст мумкин ки як баъзе вақт хонаи худмон дарм хеле меҳмондорим накунем ба яке хонаи худмон нагуфта бидуроем сирмон кунан чи не 100% ай намешава ин ҳамҷа оз ягом шир худ гуфти ҳам гапои абу ки сабразӣ чӣ мекунем масъалаи чарица бошад ака ман чӣ мекунам жарица да жарица ман гуфти ҳамун ҳайтали радно ки хин надорум хин надорум чира қурбонӣ мекунем барои мо буз гӯспан гов шитр хурӯзи то часнира яъни машк намешавад мешава сад кадомша нина ҳам сафеда ҳамун овардисен ҳамун биёре биёр амра биха биёр радной ҳамунро биёр ҳаваяй о на бача намира мегирем дар ҳамира да барои мо аниқ хай ки ду одаме чанқа мехӯрем хай кани биё ку биё ма ябория биқапем ку чи хеле иям и кани ира лингош мехавия чуш мехав оз бия фана ту даҳаё ту мирға дидагӣ ма ака меган мирғ агар битарсиб мепара ки кати мирғо гаштагӣ худа ака намедонам оз яка фаҳмида намеша ку одама чӣ хеле ҳами нормально охи соза я мешавад она мешава бачаандай биқа яъни макне кадом чира биёр ҳамуро биёр кани уша биёр майша гир кани вайша чи вай майдаи бад нест кани биёр вая биёр барачаи мастам дорани ин мардум гӯш ки радной ин намешава ин чи ин намешава и яка радной ҷони ҳайф мешава дилет меша ки ҳамира бихӯрӣ яки майда ин намешава майда шерина рози калон мешава иншолло бо мебиёе инҷа ози баҳравои калон ҳастай ҳамун хай майли мо ҳамун хурӯзаи мирғаи қати қаноат мекунем мисолуна уҷада ҳастай проблема неста навошам меравем аз пайи омода кардани хӯрок на раҳмат гуфтак дидӣ номи авқот чие номи авқот бача ози ма сабразӣ чӣ кунам та аввал хӯрока бихӯр баъд номша баъд ном биё хай тамом рафтем мерем дӯстони азиз мерем хӯрок не бобои ҳоҷира спартивкачаша гирифтем хеле бо чени танаам будаа то шумо ҳоҷи ҷурабека радноя либосотон айваз кадаи намо чи баъд тайёра гирифтем чӣ оварди радно барои наи мирғ гуфтен чи гуфтен рӯған дек пеги чидур ҳам марад шумо либосотон айш када мо тайёр кардем братишка ту ба теғ қапира шудагӣ нести ози хемеқапан фаҳмидӣ ом хемегиранша хоб кани чира гуфти мирға яъни макнем мирға ира марати шумо мирға қапидантон дар кор биё хаби тайра ози мирғ проблема нест ҳам ҷошта ози сабразӣ чӣ мекунем кани сабразӣ шу кани мирға қапиданаш қиндай наки ма ақиби хитм абу и бехурӯзай
барачо шумо як тараф исте аки ин мурға қап киданаш хела қиндай наки ин мурға бесто ин мурға лана ин мурға иҷа дид ниҳолои боҷира би бесто киҷо гирехтасти ира қапида намешава ҳеҷ хела биё дикаса сир мекунем ака биё кани киҷо шид ҳая ёрдам кохи биё рафтем бача мурға қапида наметонӣ галзани дайрӯи миллион биё ира қапида намешава ба ҳеҷ хеле мур ана гапи дига ана чӣ кораи худут гуфтӣ мурқаб просто хеле диде наки ҳами замонаи мо да мурғо бисёр шидагиан мурғо бисёр шида қабидан даркун мурғоро наки хеле қапидан шуқӣ шидагиан ана диде ҳамиди наки ти ҳами профессията алиш кирадно мурқаб ша мурқаб кани ҷура теға биёр ҳоя теға биёр теғоз ку о ҳоҷи теғ ҳоҷи корош бахша ҳоҷи коро бахше бисмиллоҳи раҳмони раҳим пош ҳамеҷи хем ҳоҷи ина инайра мекунем мо хеле соҳада мутахассисем вақти киштан чӣ мегӯем киштанда инайра мебурори забонша фаҳмидӣ не калима бояд чите бигӯем ку хак вай ба тайдил мегӣ чӣ мегӣ вая баланд бигӣ чӣ ина мега инай хемегӣ касе хурд дар роҳи ризои худо ҳамира янима мекунем мебурем ҷора бисмиллоҳи раҳмони раҳим ини пӯстаи хеми қабша ина янимаш дидӣ шир ина ҳамуқа шир ин янимаш мекунӣ бо ина қанатакоша ина диди ана ёд видео хирадно пони чариса жариса имо аки соат ами мутахассисем ина диди ина ами гов по кишта омадагием рости гап то ҳозират мурғ чӣ мурғам киштагием ҷам ки баъзе вақт корчарам дар кор намеша ина намешава дидӣ ин қанатша чӣ мекунем ин қанат ҳама мегӯм корча дар кор намешава ина аки чизе ки ахид набоша ба он канат парсанги хаки дига ами хеле чикор мекунӣ мо аллакай ба қисмати асосӣ ба мо кӯмак кардан ҳамсояҳо пӯст кардан мо худамон ака реза мекунем шумо чӣ хеле реза кардем инам хемеги радное инам хия хеле хушрӯбеяда хеле хона да кор намекунӣ янга аста ами ки янга ки боша ин коро да мутахассиси радное мутахассис соҳаи калчикареза хӯрокшиносӣ хӯрокшиносӣ хаки хӯрокчашӣ да ту нести ба фикрем хӯрокбардорӣ худбардорӣ аки тоҷикона кадагӯем ҳамин як гап ҳай ҳами байни мардум да ки ҳами баъзе мардако ҳастанд ку мега наметонум ҳами ба наметонум бисёри дунёро хӯрда гаштагиан шумо шука дарем ман ҳамаи корро метонум наметонум хади дунёро метонем шумо ма як короеро мекунам пиёзоша гирд реза кунем ҳами ҷамъият усубеста дунё да ҳайрат мемонад ки ҳам хеле чиз ҳаст ҳам хеле одам хаяки раҳной ҳами ҳаёт ҳами мардак мардум да ҳами дасти мардак ба маззае ҳами чил ҳунар мегӯянд ку я мардакамай ҳами бояд ҳами мардак корча дастун воима кардан хеле ҳунарманд боша я мурға қабида натонистӣ мурға охи вай мурғ мегӯм ку ай ман хеле мурғ пурғ метарса ростига ҳами а 1 километр 300 ман мебинад ҳам хеле гирехта намехтана ки барои ки ҳами ҳаётам мурғора гуфти гапо ки баснават кадом агием шуна дига хеле мурғо аймо барои чи дар филми хусури ман дар нақш абу махсусан шумо мебина либосро интихоб кардем либоси масалан рости габа ки ира таърихи хеле зиёд дора набиҷон пирматов мегуфт ки биё дар филми вай ишқ пул душанбе буд ва як ду бор гуфт ки мардум хай суроғ доранд мақсад биё дар ҳамин филм бозӣ кун рости ҳамун вақт ҳамун замонода вай рафтани будем америка ки будем баъд хай хулосаи гап ҳамун нарафтем ба тарафҳои хориҷа ҳаминҷа мондем баъд ин филма сар кардам дар ин филм гуфта буд ки як нақш барои то ҳаст
ба як серия ду серияш буромад хай тамошо кардем ала кай ва ё 5 серияша гирифта буданд агар аҳамият дода боше аз серияи шашум дар омада буд ами хисри мана баъд аз серияи шашум дар омадем баъд як рӯз набиҷона залда будем ҳам тамрин мекардем машқ мекардем ман гуфтам хуб ман розӣ нақши ман чӣ мешавад набиҷон гуфт ки нақши ту дар филм хисурбачаи ман мешавӣ яъне ки писари ҳайталӣ хай дар россияи муҳоҷират рафтагӣ коркунӣ рафтагӣ иҷеда якта зан дорӣ як кӯдак дорӣ зану кӯдакат қаҳр кардагӣ хонашон рафтагӣ ай россия мерӣ меёришон хай дар иҷа ҳамин ба ҳайси мисол гирем як трактористи духтури бойторӣ ҳам хеле кор мекунӣ бале баъд гуфтум хай вай чӣ характер дорад чӣ мепӯшад чӣ хеле раҳм мегардад мақсад хеле гап мезанам хай ҳамин персонажа бояд ҳамин чизош бошад қаҳрамона бояд омӯзад бале ки гуфт ки хай шаба ҳамҷа мебинем дар майдони сафт ва ман гуфтум гӯш кун ҷура майли ҳама 100% биё ман персонажи худман худам биёбум ба гуфт ки майлаш бигзор ҳамин хел бошад баъд хулосаи гап ҳамин як ду рӯз фикр кардем баъд хулосаи гап як ду рӯз фикр кардем ба ҳамин абура сохтем мо гуфтем ки ягон хӯроки дигар кунем шумо гуфтед ки мардак фақат бояд гӯштбирону масалан ҳамин мардак радной бояд ҳамин фақат жарица боша мо вегетарианец нестем ку пакалини чӣ пакалини жарица пакалини жарицара оз мекунем мешинем чарицаш мекунем тамом чақчақота каданги раднойҷон хоб бисмилло чӣ вахе гид мегӯяд вай хеле вай мешавад тез чанд қадр бояд мемин қабасанда барое ки мо хеле камтарак хӯроки мо жугурме мешавад жугурме ном дорад барои ҳамин бояд жугурмеда рӯған камтарак бошад дар филми паймона вақте ки шумо ба намор гирифтед дар ҳамонҷо як ҳолате буд ки коргардон ҳамроҳи баъзан ҳунармандо як ҷанг шуда буданд барои хуб набозидани нақш буд ҳамин гуна ҳолат буд ба фикрам баҳси вақте ки эҷодӣ мешавад ин ба фоидаи кор аст чи ягон аммо баҳс барои чӣ буд баҳс ха як саҳна буд як мисол задача режиссёр додагӣ буд ха як мисол гирем камтар эродам гирифтем гӯем мешавад аз коргардон ки мақсад гуфтам ҳамҷа зиндагида наздик нест ман бошум ина хел мекардам ва гуфт ки не ҳамин хел кун хай ба баҳси ман гуфтум режиссёр ама вақт ҳақай бигзор фикри ту бошад лекин баъд хай бод тахмина раҷаба барои чӣ қаҳр кард иҷашахай айму худаш пурси хубтар шумо будед амуҷа будам шумо чӣ воқеа шуд чӣ ҳолат шуд як саҳнаек буд ки мисол гирем ам кулминатсионӣ буд ҳамҷа намедонам рости гап дар ёд ман мондагӣ нест то ин лаҳзора боз мо камтарак вай битаспа дар нагирад дар намегирад вай худаш ҳозир мега ки партона мега гуфт мора бигин шумо ҳозир мега худаш ҳамҷа ҷирқ мега партома ин ки гуфт шумо мора бигин тамом давған мега ки биё гуфт биё кани биё хай бисмилло ина ини хе медозам фаҳмидӣ ёд гир лехе ай дур на партохи ай наздик оҳиста хай ёд гиро хе ман намедонам хонада ту чӣ хеле кардагӣ корора ин хеле кади кухнира ошхонара ҷазир мекунӣ кӯмак кунам ба шумо биё чарица ин ами жарица шамиад жарица ами садо не ами садора диди ин ами жарица нигоҳ кун жарақ барақ жарица то инҷа чӣ буд то жарицара чӣ буд то жарицара ози мижарица буд гапо мижарица баъди жарица баъд чарица баъди чарица баъди чарица ёмба тамом анакун як кафгир дар кор ки на кобем кафгир дар кор кафгир даста будоз букова ки хеле кафгир моноз кам тарак вай жарица шидан жарица и чубовон кам тарак тар буда чи яло бара кам тарак созиш кунем ки и чубовон тарай ҷанда тарай даҳанира мепӯшонем
Ози не. Озмон кам тарак сирх шавад. як чиза мо аз шумо мухтем одамгарӣ худсор будан ин муносибати хуб бо як нафар яъне бо ҳама қариб ки як ранг будан то мо воқеан дар симои шумо дар чеҳраи шумо дар бутини шумо эҳсос кардем воқеан ҳамин хислати хуби инсонӣ ҳамин аст ман фикр мекунам сидоздем Наврӯзҷон мо фақат имрӯз дорем. Фаҳмидӣ? фардо дар коре Не, мо фақат имрӯз дорем барои зиндагӣ. Мо бояд ба қадри ана ҳамин рӯз расем. Ба қадри фардою гузашта не. Ба қадри ана ҳамин рӯзе ки дорем, бояд ба қадри ана ҳамин рӯз мо расем. яъне гуфта наметавонем ки мо фардо ҳастем ё нестем Бале. баъд аз чанд дақиқа мо пиёзи қати Боз картошка вақтш мега ки парто. Або мега ки хиза. равған ки гуфт ки гуфта о, равған ки гуфт ки мара партое. Ама ки бо ҳамеша мега ки мара партое. дар хона кам кам авқот мекунед шумо хӯрок Дар хонам гуфти худат ки мо универсалне. оҳиста оҳиста ҳамн баъзе ҳунарҳои шуморо меомӯзем албатта Албатта чӣ бани ҳами одаме ки мега ки наметонум ку ҳами хубш хаб кина хубтара. бале гӯштора мегирем гӯштора мегирем. барои чӣ Барои ки хе кам тарак сирхак шидагиан оби вая брес кам тара. вехтагӣ ҳар ҷо худаш ҷамъ шуд Агари гӯшти гов меше дигар габе. Мақсад якум картошка равай мекардем. Не ки аз сабабе ки гӯшти мурғай, гӯшти мурғ вақте ки агар бар картошка кати якҷоя шава сафед мешавад. сафед мешавад О, барои ҳамин сифатша гум мекунад. бале фаҳмидӣ? Хе гӯшт сирхак ше. Ана ки дар маззаи гӯшт бо дар равғани гӯшт вақте ки картошка пиёз мепаза, бо маззатар мешавад. тамошобинони азиз ин ҳами ҳар нафаре ки ҳами ҳози моро дида истодааст ман бовар дорам ки ҳами дилгум задесай барои ҳамио ками жарица шинами жарица ин ҳами барои ҳамн ростига ба ми ҳайтали кати навбатак мекардем. Фақат кори мо инами жарица буда. жарица ҳайтали фақат ҳами опапа, ба гуфти ордо, сирозини капучино. ман бовар дорам ки баъди ҳамин барнома шумо мере гӯшт мегиред жарица мекунед баъди жарица баъд чарица мекунед Вай будагӣ чизай. хоб амаки ёрам меандозем Амира намак кардам дар курае. дар ҳамн филми хусури ман шумо як нақше доред ки як шахси бисёр масалан ба қавли худатон борзиван гуна як шахси дар зиндагӣ ҳамин хеле аст шумо Ай мардак борзи бошад. ҳа Ҳамин зиндагӣ да мардак мард бошад. мард бошад Ҳамин сифатҳои ҳами мардӣ бошад дошта бошад. Бисмиллоҳ. биё ёрдам кунам Хеле татои ёд биги фақат. Ёл мекунӣ ки ҳамин дунё ҳамаш зеби ҳамин модардорӣ дорад. Бовар кунед вақте ки модар нест ба мисли як бесоҳиби. Инам як бесоҳиби. ҳама модар дорад аммо шумо нисбат ба модар суханҳое мегӯед ки умуман боз фикр мекунам ки яъне аз ин маълум мешавад ки шумо зиёдтар модарро дӯст медоштед ҳурмат мекардед ё ин ки ягон чиз мехостед барои модаратон накардед пушаймонед аз ҳамн чиз Яке худоро шукр ма барои модарам ҳама чӣ кардагим. Чизе ки доштум, чизе ки буд, ҳамаша карда будем. Лекин модар як чизе ҳаст ки рости гап бале ягон чи ба ӯ баробар шуда наметавонад. наметавонад падар ҳастанд болои Падар сар худоро шукр. чӣ кор мекунанд падар Падар ҳозираш дад бигем ки нафақахӯрам бигем мешавада. Неке нафақахӯр нестан хона да. Хибем кор бори худшон зиндагӣ. чанд сол доранд падаратон Падарам соли таваллуд шуд будашон 64 мебошад. Яъне ки чанд сола мешавад? 61 сола. модар чанд сол мешавад ки ҳамроҳатон нест Модар аз соли 2019 гузашта шудагӣ буданд. бародаротон дар хона ҳастанд Бародаро рости гап ду нафар як баъди ма будагӣ хайр шаҳрванди Россия шудагӣ шаҳрванди гирифтагӣ онҷо кору фаъолият мекунад.
ду нафар дигашам соҳибкорам. занг мезанад бо шумо дар алоқа ҳастед? Албатта ҳама вақт фарзанд. бо бародару маслиҳат накардед ки як зиндагӣ аст, дигар тақдир аст, насиб аст падара оиладор кунед? Шудагиан оиладорам. падар аллакай оиладоранд. Бале, бале. муносибати масалан чӣ хел аст муносибати шумо бо Ягом хел нест. Хакут омадагиан беҳтарин инсонам. фикр мекунам беҳтарин зиндагиро умр ба сар бурдестям. Худованд ҳамешаам хел бошад. шумо он муносибате ки бо модаратон доштед, бо ҳамсари дуюми падар масалан бо модари дуюм ба қавле доред ам муносибата? Не хакун мегум ку ҷои модара ягом кас гирифтанам. Яке инсони хубам. яъне ягон шикоят надоред шумо? Не, баръакс. беҳтарин аст, беҳтарин аст. як намунаи беҳтарин фарзанд дар симои Сироҷдин Ғафурӣ ки воқеан аз тамоми хубиҳои модар, аз тамоми хубиҳои падар суҳбат мекунанд, сухан мегӯянд. ман фикр мекунам ки ин гуна шахсон воқеан кам ҳастанд. ба ҳар ҳол мегӯянд шахса вақте дар наздаш таъриф мекунӣ аз худ мераванд. ман бовар дорам ки шумо аз худ намеравед. Ки ҷо аз худ равем. Худованд ҳар як инсон дад ақл додагӣ аст. бисёр вақт мо бисёр корҳое мешавад дар зиндагӣ. мисол гирем ба гардани шайтон мепартоем. дар асли хел нест. инсон пеш аз шайтон нафс дорад. ҳамин нафс ба ҳар ҷо мебарад. мисол гирем корҳои шайтоние ки мешавад ин кори нафс аст. лекин хеле инсони дар кор ки лаҷоми нафс ақаб бале ҳамун бигем ки статуси инсонгарие ки дар ӯ дида мешавад нигоҳ дорад. бале 100%. ман гуфтам ку мо имрӯз дорем. на гузашта дорем, на фардо дорем. барои ҳамин қадри ҳамин рӯза, барое ки мо ҳам як рӯз дорем фақат. саҳар мехезем, саҳармон шаб мешавад. бо паго бо ҳамин рӯз аст. лекин паго чӣ фарқия дорад? як навигарӣ мешавад. баъд аз 20 сол, баъд аз 30 сол шумо худро чӣ гуна дидан мехоҳед? агар тасаввур кунед ки ман баъд аз 30 сол хеле шахсам. баъд аз 30 сол. баъд аз 30 сол ака умр ки вафодоримон кунад, шояд ягом шогирдо тарбия кардестем. дар атрофи набераҳо худованд ба ӯ рӯзора бирасонамона. нияти нек ними давлат гуфтиян. лекин хак намедонам. он тарафиш дар дасти худованд худаш. бале саломат бошед. пиёза кай меандозем? пиёза озис картошкаро кам тараки дигар сурх кунем, сурх шавад. тамом. насӯзи бача ту. Не, ман намесӯзам. ман аҳамияти зиндагӣ намесӯзам. саросема намешавад. ана лалира биёр, ман бигирам. лалира биёр инаҳо зиёд даха. лалира биёр. соҳиби хона ака лали бояд худо даки рӯз худмон меҳмон ихтем ҷура. ира хеле хушрӯ красива бардоштам. аввал гӯштоша як тарафа, пиёз кашка як тарафа. хе биё. биё ами як тараф нем хе алараш кун ки. алараш хай биё. алараш красота айда ина мираби. диди як тараф. бардор аралаш бардоштам. алараш. и ами жарицаш ина меайда. жарицаш ҳаме, а? о, жарицаш кадом маёзи? жарицаш баъди айда вай. о бача, ҳамаша бардорум? гӯштоша бардор оз хай. эй наре. ҳоли бе ака, ҳоли бе. ира э. басай. исми шайсоҳиби хона? шо, анам қада басай. ана ки як дақиқа исем, як дақиқа. ҳозир мо як кор мекунем. ки мо омода шуд. Сироҷдин шо, як дақиқа. баназима. хоҳиш мекунам. бин. и зеби не, ира ам хеле. не, як ду булак кадам. ду булага? хо, анам хеле. зеби ҳамин чиеда. ай гирдиш. ана ки мисол ира ки вақти гирифти, агар ира ки бояд сеташа нихе кади ихе болош да монди, и вақти хурдан камакак таъсир мерасонада ина сета. ана ки бо ҷурай ҷая чиз дигае ки агар бо уша кади ки хел мемониша. ака бо ёш анам хел мемониша. ира ки хе намонди, худ бемаза меша. ана бо баъди ура мондан, дига чие? не басай ами хаш хиёл мекунам. ина марҳамат кунед родноё. як дақиқа. ин масъала инами жарицаи гуфтаге ки мегӯем ки жарицаш чия? инами айда. абуҷон. тибқи қоидаи барнома мо бояд ин хӯрок аввал маззаш аст. санҷумш бугум тамошобинода чӣ хелайда. ана ки биё амира ҳами сари миз да бишин. не. иями зебиш росто. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ами картошкаш сар кун. ба гӯштиш да бира. гӯштиш ака ҳозир ами кани. насӯзира. не. аданаша саросеманаша вақт дорем.
این وینتیلاتور سوز کار نمیکنه چی؟ کنی بلیسیمو بگو. کنی ها در نوع مزد نبوده راستی گپ. من رفتم سر میز رفتم. بهترین مزه بهترین خوراک همه شما رو برای خوردن همین خوراک دعوت میکنیم. بیا بریم که سیروژین همه را تمام کرده رفتیم بچه رو بیا. شما کم کم سرایندگی هم میکردید یا توغلی هم میکنید برای که آخرون سرود شما چند وقت پیش ثبت شده است؟ راستی گپ همین ساحه صنعت ده. اگر خیلی گیریم اونیورسال نمیگن که بله اونیورسال و آدم اونیورسال همه طرفه از بگیم که شعر نویستن کم کم خیلی هنر هم داریم. مینویسیم. بله کم کم شعر هم مینویسیم آهنگ هم میسازیم. مقصد تو سینر کلیپ تو سینر فیلم مثال گیریم همشه همه چیزا مثال گیریم با از اودش میبریم شما. بله ما پیشتر همراه شما صحبت داشتیم گفتید که بعضی از اون شعرهای شادروان بهرام غفوری رو شما نوشتید. از اون شعری عمر ما میرود و نامی نکو این شعر شما است نه؟ بله یک جای در امریکا بودیم. بعد یه روز هم خیلی یک زمزمه میکرد. همین آهنگش بود شعرش نه؟ اگر فیلمی سکوت تماشا کرده باشه بله. سرودی مادر این هم در یک جایگی بود یعنی که شعرش رو من نوشته بودم و آهنگش یک جای وای کردگی بودیم فکر کرده برآمده بودیم. همین چیز هم آهنگش بود یعنی که عمر ما میرود و نامی نکو میماند لحظه ها میگذرد دیده و رو میماند در حقیقت همین عمر همین خیلی است. راستی گپ همه لحظه میگذره این روز هم میگذره پگاه هم اگر مقصد گیریم سلامت باشه میگذره همش میگذرد. مقصد همین شکمی سیر هم میگذره گرسنگی هم میگذره غم و شادی همش گذرنده. لیکن همین دیده و رو تا روز قیامت همه شود. راستی گپ هم دیده و رو کتی میخزیم ده. پیشتر گفتید که با بهرام غفوری خاطره های بسیار خوب داشتید شما. یعنی لحظه هایی بود که حتی بعضی ما نمیدونیم تماشابینان نمیدونن خودتون میدونید. بیاید از همون دوره هایی که با بهرام غفوری بودید کم کم قصه کنید که چگونه لحظه های خاطرمان بود. روحشان شاد باشد بهترین انسان بودن. راستی گپ همین مردی جوان مردی بگیم همین در خصلت های همون کس دیده میشه. راست قول بودن راستگو بودن. مقصد یک سخن میگفتن همون سخن باید عملی میکردن. در همین کاری خودشون یک چیزی عادیش میگم. بعد امریکا در یک جایه بودیم. بعد در یک بگیم مهمون خانه 5 ستارگی خیلی یک روز دو روز در میامی ایستاده بودیم. یکی بود که هم خیلی یک درختی بانان دید. بانان از اینا مایده که هم خیلی همون را باید بچینم ده ما همین را این ارزوی ما گفت ارزوی کودکی ما که ما باید از درخت خودش درخت میگم یه بچه همینجا خیلی خوش آیت جهت خوب نیست خیلی این سوس و نگاه دارن شاید یکم کامera باشه از ما را بناور گرفته است. خیلی معمول مایلی مون کامera باشه این ارزوی ما همین یه بانان کند همون درخت بعد گرفت و دیدی گفت غفوری ارزوی ما عملش یعنی که یک کردم که میچسبید. مثال گیریم از با قول یک سخنی ابو بگیم از بسیاری میگن همین بسیار مردای ما ده همین سخن کو گفتی ابو که воздухай ولی هوای خالی ده همین گپ میگن هوایی میگن نمیکنن هم کار نمیکنن در گپشو نمیستن. این مردک همین گپ زد گویا که وای دست داده گرفت. همون گپ میگن که اکی کم ترک خیلی دغالتر میشه و طرف فهمیدی همین وای گپ زدن نداری میگن هنری گپ زدن هنری یک خوشرو کداگیم خوشرو کداگیم این خوشرو گفتیوزی همین هنری گپ زدن نداری هنری مردانگی هوای نگو که جو اون هوایی گپ میزنه
این خیلی آدمو کردیم من بسیار واخوردگیم همین گپ هم میگن مثال بسیارش میگن که چه خدمت کنیم مقصد همین سوهای سینما دا وایدا چه خدمتو کنیم ابو جون دابартем اگر امروز $10,000 در کار است نمیدونی ابو هوز اگه نه و هست در دست نیست دا هوز یک کس باید روی کنه قرضدار نه که همون کی روی کرد حتی تو بگه 18 که باز یک قصه را میگم تو شاید این برادر ما را تماشا کنه و ایروز یک از تماس دا بر اومدم خیلی برادر ما گپ ندارم ما این خیلی چی خدمت کنیم برادر گفتم 1000 رحمت کلام یگان خدمت در کنه ما خدمت شما داریم نه تو بگو همین چی خدمت کنیم رحمت گفتم در کار نیست بعد خلاصه گپ هم خیلی شد که یک خودش بعد آغاز کرد که ما دیرکتر یک شرکتی کلان اومد در فلان جا کار میکنیم خیلی کمپانی کارگو داریم خیلی یکم جا ژاپنیا دا یکم جا سرتیفیکات دیپلم دادن بعد خلاصه گپ گفتم خیلی باشه برادر ما در خدمت نکه این ملت در خدمت کن یک دو سریای ما را با عهده بگی همین دو سریای ما را با استاد اکنه ابو جان اینجا خیلی که همین خودت باشی اگر برای خودت من خدمت میکنم خیلی من گفتم برای خودم باشه خیلی یک مثال گفت که ماشین میزنه گفتم خیلی یک ماشین وای کن با استاد یک ماشین گفتم کردیت یک ساله گفتم یا 6 ماه مقصد مبلغ تمیتیم به مبلغ نتیم با استاد اگه بیا همین برادریمون از دست نروا گفت لیکن که همه خیلی چیزا کردیم و بسیار میخریم این اکاز همون روزا دیگه در تماس نیست و هم خیلی رفتگه لیکن که هر کجای نباشن سلامت باشن همین خشم میگیم برای ما یک میگیم که یک دولت هست درباره شادروان بهرام غفوری صحبت کردیم شما میگونه یک حالت نقل کردید پیشتر بیاید با تماشابینان نقل کنید و گفتید که خیش تاوری دارم با شما بهرام نه ما راستی بسیاری میپرسیدن همه یعنی که همین فامیلیا گیم غفوری بودن ما هم غفوری بودن که در اصل گیم خیلی نزدیک بودیم برادر خیش تاور نیستید نبودید خب گفتید که بهرام غفوری همراه سهراب سفرزاد از پشت شما جنگ کرد همین حالت پیشتر گفتید برای چی جنگ کرد خدا رحمت کنه دو نفری که در میان ما نیست واقعا هم باید همیشه ما احترام اونها رو داشته باشیم یعنی با سرودهای پرمضمونه که این دو نفر که ولی در میان ما نیست سرایدن واقعا هم تا حال بعضی از سرودهای اونها در گوش ما هست صدا میدید هم ارزا ما گوش میکنیم مخصوصا سرودهایی که سهراب سفرزاد بهرام غفوری سرایدن من فکر میکنم که البته ولی بعد از ما هم این سرودها را گوش میکنم برای چی از پشت شما جنگ شدن سهراب سفرزاد و بهرام غفوری خیلی نمیدونم خوب است یا نیست من در زندگی راستی من نمینوشم عموما مثلا روز خدمت میشتوسم تازه نمینوشم بعد اونجا مقصد پیشنهاد کرد سهراب سفرزاد که من گفتم من نمینوشم بعد اونجا خیلی ایروی همین چیز که هم شادروان را بهرام غفوری گفتن که خیلی بچه نمیخورد مجبورش نکن من کم ترک بگو شدگی بود پشت شما را گرفتم بله بعد از اون باز شما همراه شادروان سهراب سفرزاد صحبت میکردید صحبت هم از 100% بود لیکن که اما حالت گفتی و همین حالت هم خیلی شدگی بود که خیلی بعضی وقت میشه آدمایی که میفهمن خیلی انسانایی هستن نمیفهمن تشکر در یک برنامه ما تماشا کردیم شما اطراف اویلتون صحبت کردید کمتر اطراف یعنی فرزندتون صحبت کردید و گفتید که ولی 4 فرزند دارید یعنی 4 فرزندی که دارید اما 5 فرزندی که بود از میونش یک تاش با سبب صدمه از یعنی گذشته از دنیا همش از همین همسرتون بود شما یک بار هم اولادار شدید یک بار پیش از اولادار شدن بود چند نفر مثلا صحبت میکردید و اومد بود پیش از این همسر گرفتن یک نفر دیگر نامزد بود اگه گفتی همونجا که ایجای خلاکی یا جوره دارم همینجاش خلاکی میشناسینش با یکون وقت هم خیلی صحبت ها که آغاز میکنیم با میگه غفوری اگه ایجای خلاکی نه که گفتی اول که اگه ایجای خلاکی خاک جوانی ده جوانی هرچی بود رفت یکی که همین همسری که اولی که
насибат мегарда ин аз ҷониби аллоҳ бале худованд метиҳа ҳам чиза барои ин неъмата мақсад гирем шукргузорӣ кардан дар кора хай худоро шукр ин оилаи шуморо мефаҳмад мисол бо духтаро вақте клип мекунед дар нақшо хай ки мо ҳам доираи санъат дем ҳунармандем ки ҳастем мефаҳма якдигар фаҳмӣ аст ҳатто саҳнаҳое ки ҳамдигарро ба оғӯш мегиранд ҳамин саҳнаҳоро бубинанд чӣ реаксия тамошо намекунад кинои маро тамошо намекунад бале бале шумо дар филмҳои зиёд нақшбозӣ кардед албатта суҳбат кардем атрофи филмҳое ки шумо иштирок кардед фикр мекунам тамошобинон маълумот гирифтам як сухани шумо бисёр барои ман ҷолиб буд ва ман хостам ки аз вобаста ба ҳамин суханатон як савол бидиҳам дар як барнома гуфтед ки ду шахси наздиктаринро шумо аз даст додед наздик не наздиктарин гуфтед ду шахсе ки ба шумо наздиктарин буданд ҳоло ҷои он ду шахси наздиктаринро кадом шахсҳо гирифтанд аз муҳити оила ё аз миёни дӯстон ҳар як инсон ҷои худаша дорад ҳеҷ каҷо ҳеҷ кара гирифта наметавонад мисол гирем ҳами ҳаёда зиндагида ҳеҷ ка ҷои ҳеҷ кара гирифта наметавонад барои ҳамин ва ё ҷои худшона доштан азизое ки ҳозир дар бари ман ҳастанд мисол гирем чи оила мисол гирем чи ёру рафиқ дӯстое ки ҳастанд бо дӯстое буданд ки рафтанд ва ёрам бо дӯстое ҳастанд ки нав омаданд дӯстое буданд ки то ҳозира мондагианд хай дунё ҳамия чӣ кор мекунем ҳамаш да шукр шукргузорӣ кардан дар кор ба ҳама ина нозу неъмате ки ҳозир тенҷию амоние ки дар мо ҳаста ин худаш як давлата мо медонем ки шумо модарро зиёд дӯст медоштед набудани модарро шумо чӣ гуна эҳсос мекунед оча як чизе ҳаста ки ба худо баъзе вақт ҳам хеле як рафиқам ё ки як ҷурам оча мегӯяд мисол баъзе вақт бисёриёро оча мегӯям яке ҳамун ҳиссиёте ки модари хута мегӣ ман рост ша бигӯм модари ман бисёр як шахсе буданд ки зиндадил буданд ҳамеша мисол шӯхӣ мекардам дарди дил мегуфтам чизе ки мешуд ҳақиқат модарам кати гап мезадем вақтҳои охир ҳатто модарам очаҷонам намегуфтам братишкаҷон мегуфтам ба худо як зане буданд ки ҳамин кӯчамон да меромаданд ҳама ҳамин кӯдак катиам як буд калон катиам пир кампир катиам гуфти гапҳо мӯи сафедо ҷавоно ҳама кати адолат ном доштанд адол мегуфтанд бисёр инсони хуб буданд охирон бор дар кадом мавзӯъ ҳамроҳшон суҳбат карда будед баъд ҳам охирон суҳбатон шуд охирон мавзӯъ касал шудам касал будам 48 рӯз дар больница яъне ки гуфта будам ки касали панкранекроз шуда будам амха як шаб ман модар шудагӣ будам ва ё ем кӯдак хай нигоҳубинӣ мекардам худоро шукр даст бардоштан дуо додан дуо додан ҳамин лаҳза хиёл мекунам ки ҳамин дунёи ҳозир ман дорам ба ана ҳамун чиз наметиҳ мешавад худоро шукр дуои модарам гирифтагиам барои ман ина қа чиз баса ҳамин дунё иншоалло падармонам дуоша гирем дигар ягон чи дар кор нест бале яъне интихоби ҳамсаратон ҳам интихоби модар буд хай модар ёфта будам баъд рафта дида будем маъқул кардем занг занед ба шомурод лекин ҷиддӣ суҳбат мекунем мегӯед шомурод ҳам як мушкилӣ шудааст братан ҳамин $5000 дар кор неке ҳозир ҳамин срочно паруфтан дар кор ки ҳамин бояд дарҳол ҳар кунем неке пешакӣ мегӯм то на ки 5000 надорад хай чанд ҳазоре дошта бошад кани як суҳбат кунем лекин ҷиддӣ суҳбат кунед хоҳиш мекунам мо гӯш кунем кани алло сози родной меша сози корохова ки ҷудаи театрдам я проблемаи ганда безеб шуда чи я 5000 сомон срочно биёв роим кун таном ёло чӣ хеле мекуни ягон кас биги ки раҳ даем як кори нитошинага срочно биги биёв ҳамин чиза сабразидиш ки гуфти ҳамун гапҳои худум роим дадастмонем чанд сум дорам 1000 сатна кадорам озӣ
иша ягон каса биё ягон чӣ ки занг биза майли Ой, да, ягон киса занг бизанам. дӯстони азиз, воқеан ҳам шумо шоҳид будед ки аҳлидин мо тамос гирифтем ба аҳлидин ва дар ҳолати ки мушкилӣ доранд, яъне метавонанд ки кӯмак кунанд. Аз ин маълум мешавад ки рафиқи хуб аст. рафиқи бачаи хубае, бачаи зиндадиле. Бале. ҳамеша ҳам зиндадил инсон бояд ҳам зиндадил бошад. ҳамин бекина одам хиёл мекунем ки ҳамин ҷамъият зарараш ҳам намерасад. ҳамин одаме ки кина дорад, ҳамун мегӯянд ку хеле одаме ки маска дорад, ниқоб дорад. яъне ба ниқобанд, хеле одамо бисёр хатарноканд. Бале. як аҳлидин як инсоне аста ки ниқоба дар рӯш агар клек кунӣ намеистад. бале. дар бораи филмҳо суҳбат кардем пештар. барои ба навор гирифтани ҳамин филмҳо кӣ шуморо дастгирӣ мекунад? ва умуман дастгирӣ то кадом андоза муҳим аст барои шумо? маблағ бисёртар лозим мешавад, техника лозим мешавад. хулоса дастгирӣ аз тарафи кӣ аст? рости гап мо ҳамин аз соли 2008 сол мешавад инҷониб ҳамин соҳада фаъолият дорем. фақат ман як сухан доштум, бигӯем ки ҳамкорӣ ба хотири фардо. Бале. ҳамкорӣ ба хотири фардо, яке ҳамун фардо худоро шукр ҳамин сол хеле пешравиҳо кардем. ҳамун фардое ки мехоҳем кай мераса ман намедонам. аз соли 2008 филми агар беҳуда хора мекунира тамошо карда бошед. 4 қисми аввали авайда ҳамчун ба ҳайси коргардон фаъолият карда будем. баъдан филми сукут 1, сукут 2 биромада буд ва филми паймон буд. ман шаҳиди ишқи покам. хеле бо силсила филмҳои зиндагӣ, домоди банкир, келини очам, хеле хусри мандат бо мақсад нунарнамоӣ кардастем. лекин барои мисол гирем пешрави ҳамин филм бигем ҳозир айни ҳол ҳама чизи мушкил хеле масраф бисёр мешавад дар ин соҳа. бисёриҳо мегӯянд ки вая партофте чӣ ба шумо дер кардастем, барои чӣ шумо хеле мекунем, барои чӣ рози ба наздикӣ бо як платформа, барои чӣ ида партофте шумо хел кардем. майли охе фикри моро ки мекунад. ман ба худо ҳамин нони дастархона ман хонама фурӯхтагиам ки барои ҳамин соҳа пеш рава, ҳамин мисол гирем даромад надошт, лекин ки ман умед дорум то ҳозира хеле хуб шудагия мисол гирем, лекин бо хубтар шава. умед ҳаст ҳамин чизда. яъне хубтар аз кадом ҷиҳат? асос ҳамин бигем ки даромади филм и аз кинопроката ҳамин дар ҷаҳон ҳамин чиз маълум аст. мисол аз намоишо. бале аз намоиши филм аст даромади аслиш. мисол дар як филм 1 миллион масраф мекунам, бояд ҳамун филм 2 миллион даромад дошта бошад. лекин рози филмҳои мо аудитория ки мо дорем, аудитория мо хурд аст, майда аст. барои мисол гирем ҳамин роҳа ёфтан, мисол гирем мо кӯшишҳо кардастем ки мо дари ягон кас наравем, айваю маблағ талаб накунем. байни хеле мисол гирем баъзе акоҳе ҳастанд ки хеле гапа мегананд, ҳамун хел мераванд. ҳам як бор занг мезанид, аллакай дар назари худат шумеш рости гап. лекин ки мегӯм ки охе мо ҳамун аз даромадмона баромадмон бештар аст. лекин шукр ҳамаш дар шукр мисол то қуввае дорем кардастем. ҳозир хуб меша ҳамаш омӯхтагием, бисёр корҳои хуб карда метонем. айни замон барои як мисол гирем техникае ки барои филмсозӣ бояд бигирӣ ки мутобиқи мисол ҷавобгӯи ҳозира бошад, замони ҳозира бошад, на кам аз 200-300 ҳазор доллар ба камиш. мисол гирем 500 ҳазор дар кор ки техникое гирем ки мақсад мо филмҳои мо метонем, мо ҳунара дорем, мо бигем ки набераҳои бобоҳое ҳастем ки дунёро такон додагиам ба фарҳангу бигем ки мо чӣ ба наметонем карда. метавонем мисол гирем шукронаи тенҷию амонию ободие ки аз ҳаст, мардум аллакай мисол рӯ овардагианд ба соҳаи синемо, лекин хуб мешад. яъне мушкили асосӣ ин дастгирӣ пул аст. яъне дастгирӣ мисол гирем ҳамин бигем ки 2 соли охирда ман ҳозир чӣ техникае ки гирифтагим ман ҳисоби худам гирифтагим. мисол гирем ина истифода бурдастем дар филмҳо. ин дастархон аст, гӯё ки мо дар як филм ҳастем, бадоатан импровизатсия як нақш бозӣ мекунем.
пута на Бигӣ хеле чой ай бигир, меёр чой бигир, чой чой биги бигир. корит чай ма чой мегирим намегирим я чой хинук аварда ма чой табрез мо ранги шумо ури суткара дар дуруни ов намемонем хинукнем бихӯрем. Чойи гарм бача ҳамин қадр гарм маҳина гарм ҳам хамеша. чой хушрӯ бурез охи чия қаг рехта я тасмалавш ку А бача штри гӯш ке шитр питр нака ки оз ягон тамехри Саломат бошед. Мо рост гап бе сценария, бе ягон тайёрӣ, бе ягон омодагӣ як лаҳзае ки буд ки камакак бозӣ кардем. Фикр мекунам ки албатта шумо ин чиза хуб мефаҳмед. Буд ягон саҳнае ки ягон поятон шикаст, ягон узви бадан шикаста будан ҳолатҳо буд? бо ба наздикии филми келини очамдам як стол мондагӣ буд я шиша дошт гузашта ҳаминҷо ози қариб як 10 сантиметрам хе даридагӣ Як нишон тиед бинед? хе паяш Мешавад. ина Воқеан дуруст аст. Ина шумо духтагӣ ҳастед? духтагӣ 12 15 кук духта хай бо насос шидем худора шукр меге ки ҳама безе ба он вақт буд Вақт. хай бо Аз филми филми сукуда Паймон иҷозадагӣ чанд сум гирифтед аз филми Паймон? барои нақш бозидан? нест ростига ҳамин рост шабгум аз даромад ман мегӯям ки баромадам зиёд шудагӣ буд ҳамунҷода ҳамин 100% аз даромад Агар ба ягон нақш даъват кунанд дар як рӯз шумо ба чӣ қадар нарх метавонед биравед? ака вобаста ай филм мешавад муҳим маблағ нест муҳим ки чӣ гуна филм аст дӯстони азиз, ин буд як суҳбати ҷолиби мо бо Сироҷдин Ғафурӣ. Мо дар шарти дуюм будем, мегузарем ба шарти сеюм. бовар дорам ки шарти сеюмам бисёр ҷолибу мисли шарти дуюм шавқовар хоҳад буд. бо мо бошед. дӯстон, мо дар шарти сеюм ҳастем. шарти сеюми мо бардоштан ҳамин кунда аст. ман сар медиҳам. мебинем ки оли азодаи корҳои хоҷагӣ абду чӣ хеле мебарояд ва мебинем ки чанд абу радноя мебинем чанд бор ҳами кндара мебардорам. рафтем 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 радной то саҳара дар кор шава мебардорӣ хита бардору не мардак буд чанд килои ман 62 62 хеле як гиди 40 км кади бардорум. ин буд барномаи дар меҳмонӣ бо Сироҷдин Ғафурӣ бо тахаллуси абу. бовар дорам ки дигар филмҳои ҷолиб ҳамагуна барномаи ҷолиби моро шумо ҳатман мунтазир мешавед. инҷо барномаи дар меҳмонӣ ба анҷом мерасад. дархостҳои шуморо ба инобат мегирем. рӯзҳои наздик бо меҳмони навбатии барнома бо шумо хоҳем буд. хайр дӯстон.